салому алайкум дӯстони азиз. рости чанд рӯзи охир дар фейсбук бисёр хондам ки вазъи ҳолати Қурбоналии Раҳмон бисёр вазнин шудааст ва аввалан хондам ки дар он ҷо гуфта мешуд ки чанд рӯзи охир дар хона табобат мегирифт аз бемории COVID-19 ва вақте ки ҳолаташ бад шуд ба якум советский оварданд. мо ҳар лаҳза дуо мекардем ки худованд шифои комил диҳад. имрӯз як хабари шумовазнин дар фейсбук боз хондам ки ин ҷо гуфта мешуд Қурбоналии Раҳмон низ моро тарк карданд. худованд раҳмату мағфираташон кунад, ҷояшон ҷаннат бошад. ҳама вақт дуо мекунем ки ҳар чӣ зудтар ин беморӣ аз Тоҷикистони азизи мо ва умуман аз тамоми рӯи олам бардошта шавад. бисёриҳоро мо аз даст додем. сароянда, шоир, ҳунарманд. валекин ҷои онҳо дар дили ҳар яки мухлисон пайваста холист ва барои ҳар як нафар мухлис, дӯст ёру бародар, онҳо ҳамеша зиндаанд. ёдашон ба хайр бошад.